ҳавопаймои мусофирбари хатсайри дохилӣ ва чархболи Блэк Ҳоуки артиши амрико баъди ба ҳам хӯрдан дар фазо ба рудхонаи Потомак дар наздикии фурудгоҳи ба номи Роналд Рейган афтоданд. Полис гуфт ки маъмурони чанд ниҳод дар амалиёти ҷустуҷӯву наҷот дар рудхона ширкат доранд. Мақомот гуфтанд шоми чоршанбе тамоми фуруду парвозҳоро дар фурудгоҳ боз доштанд. Ҳавопаймо бо 60 мусофир аз Вишитаи аёлати Канзас ба Вашингтон парвоз мекард ва дар чархбол 3 сарбози амрикоӣ буданд. Сабабҳои суқути ҳавопаймо маълум нест. Бино ба гузоришот дар ҳавопаймо 14 варзишгарони рақси рӯи ях буданд ва аз ҷумла 2 мураббияшон аз Русия ки соли 1994 қаҳрамони ҷаҳон шуданд. Евгения Шишкова ва Вадим Наумов солҳои ахир дар Амрико кор мекарданд ва писари онҳо узви тими миллии ин кишвар будааст. гузорише дар бораи зинда мондани касе аз мусофирон дар даст нест ва то замони таҳияи ин гузориш гуфта мешуд ки ҷасади 18 қурбониро аз об берун кашиданд. Доналд Трамп раиси ҷумҳурии амрико гуфт ба назар мерасад ки мумкин буд аз ин фалокат пешгирӣ шавад. Пит Ҳексет вазири дифоъи тозатаини амрико гуфтааст вазорат бе ягон таъхир ба таҳқиқи сабабҳои фалокат бо чархболи низомӣ оғоз мекунад.